Ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷӣ ҳама каса бардро чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настаренотон созай гӯш кунед ки дар ин видео чизҳои арзон бардро бисёр роӣ кардагиян бо диққат гӯш кунеда дута мошини мерседеси фасон роӣ кардагиян бардро мошинои хубане ки баъд ин мошиноро гап задан бардро як квартираи арзони дига мешавад шаҳри Душанбе ба ҳама чиза чорашай ва бардро хонаҳои заминиам дар ин навор бисёрай. Видеоро то охиша тамошо кунем бардро ҳамаша мефаҳмем. Аз куҷо хона замин квартира дар кораи дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки мисол бардро ана хонаи фурӯшия ё мошини фурӯшия ё ягон магазини фурӯшӣ ё мисол ягон гов мол дошта бошен тариқи имо WhatsApp дар мо равон кунен, мо барои харидоро рекламаш мекунем. Ва амуя дона лайки бепала биҷихен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. Рафтем ака. Дӯстони азизам ана ака навора сар кардем бо диққат хишро ака гӯш кунен. Якм бардро ами ду мошина гап мезанем баъд даи ду мошин хонаю ва квартирода мегзарем да. Дӯстони азиз Мерседес сечка будай соли баромадаш 1996 сӯзишвориш газ бензин кор мекардай. Мотораш 2 литр ҳуҷҷат надора бардро мошина полни абъёмни кардагиян дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора соҳибаш бардро Россия мерафтай ба ҳамин хотир арзонаш мефурӯша. Нарша бардро чӣ хеле ки дар бар екна навистагим 50,000 сомонай дар шаҳри Бохтар будай. Мошини хубайне ки ина мақсад дырнша оз тамошо кунем бо суратҳои беринш ҳам ҳастай бардро. Дар шаҳри Бохтар 50,000 сомон ина номерои телефонаш занг бизанен маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам мегзарем ба эълони навбатӣ. Бардрои азизи мошини десен Mercedes Benz ана C класс будай соли баромадаш 1995 сол. Абъём мотораш 5 литр, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна. Ҳуҷҷат танировкаш бардро 6 моҳи дига дора. Ҳуҷҷати танировкаш. Салонаш кожай, сидениё лифтай кондитсионер дора. Мотораш нав задагиам бардро, мотори вагони задагия да. Қарор дорад дар шаҳри Бохтар нарша бардро ва хори азиз 55,000 сомон мега. Нархи зурайне ки номерои телефонаш ҳаст бардро занг бизанен мошини арзона бихарен. Дига суратҳошо тамошо кунем бардро баъд даи суратҳо ана баъди мошин бо квартираи арзон да мегзарем. дӯстони азизам ман ака мегзарем ба квартираи арзони дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе бо диққат гӯш кунед. дӯстони азиз квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе чӣ хеле гуфтам ноҳияи Фирдавсида ай дӯстӣ я остановка боло кӯчаи Борбад 108 да будай. Як хонага дар 3 этаж қарор дорад як қариби 30 квадратни метр будай. Ремонташ замонавӣ кардагияне ки овсвеч доимӣ кор мекуна, ҳуҷҷат 100%, қолин, телевизори плоский, кухни гарнитур, газ, холодильник, ана палисос, стиральни машина, кондитсионер. ҳар чизе ки бардро дар навор мебинен ҳамин дар квартира месодай мақсад падаркада. Нарша $26,000 мега 340,000 сомон мешидай. Арзон ҳам мешава бардро ё ба новостройка агар 80-90 квадратни метр мисол ягон квартира боша болоиш сум медодай. Мақсад ҳам алишӣ ва ҳам фурӯшӣ. Номерои телефонаш ҳастай занг бизанен маълумоти бештара бигирен. Имо WhatsApp дора. бардрои азизам мегзарем ба хонаи заминӣ нархи зурайне ки хушо гӯш кунед. Хонаи фиши бардро қарор дорад дар ноҳияи Ёвон ҷамоати Ҳасан Ҳусейн деҳаи Чойлама будай номи пешинаш Дача мегуфтиянша. Ба района бардро 3 километр дуртар будай. 15 сотиқ заминда 4 дар хона қати калдораш кардагияй. Ремонтш бардро коробка сум боша мегири як ремонтш мекунӣ медро зиндагӣ мекунӣ ки боду ҳавои тозада. Овсвеч ҳастай ҳуҷҷат 100% се тарафи хона маҳкам нарша бардро ва хори азиз 150,000 сомон мега. нархи зурайне ки бардро 150,000 сомон. Касе харидори аниқ бошен бо муомила мешава. Номерои телефонаш ҳаст, номерои не поёнгишта имо WhatsApp дора. Занг бизанен харидоро. дӯстони азиз мегзарем ба панҷум эълони имрӯза.
бардори хонаи десен замини қарудура дар шаҳри Душанбе ноҳияи Шоҳмансур тарафи 9 километр да ай аманал то хонара 2 километр дуртар будай 6 сотиқ заминда 6 дар хонаи фасон кардагӣ ремонташ люксай овсвеч ҳастай бардори ҳуҷҷат 100% гирди хонара забори баланд қати вардоштагӣ дарвозаи фасонам дора падвалам дора бардор барои ягон чӣ мондан ин хона да бардро сахт меҳнат кардагине ки арзонтар мефурӯшаша нарша $50,000 мега 650,000 сомон мешидай 5 миллиона 170,000 рубл номерои телефонаш аст бардро дата номерои телефонаш мондагиам касе харидори аниқ бошен занг бизанен маълумоти бештара бигирен бардорои азизам мегзарем ба хонаи навбатӣ оз бардору хонаи заминира гап мезанем баъд квартираода мегзарем бо як бор дига даётон биёрам дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи қамсангир бардору як бор дига такрорам шава ана ҳами соҳиби ҳами хонада гарени сум дар корай мақсад ана арзон фурӯхтаи саиша агар мисол ягон одами мисол чӣ боша мегӯ ягон одами соз боша ними пулша бита нимша бадам бита мешава гуфтаги 135,000 ай нархи хона оз ман маълумотша гап мезанам метавон хушрӯ гӯш кунед дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи қамсангир ай бозор то хонара 1 километр дуртар 12 сотиқ заминда 3 дар хона қати верандаш кардагӣ кухни баня бардору дар дирншай ремонтш миёна мешава ки бидрои зиндагӣ кини обу свет пастаяни кор мекуна ҳуҷҷатош 100% ай дарахтои навниҳол дора ҳоҷатхона доштай нарша бардору ва хоҳарои азиз 135,000 сомон мега бо савдо ҳам мешава агар бардори ягон одами мисол соз боша ними пулша ози бита нимша бадам бита мешава барои ки ҳами срочни ҳами бародарда сум дар корайда номерои телефонаш ҳастай бардору дата номерои тоҷикистонша мондагим бо дайнаи бар номерои россияша мондагим имо ватсап дора касе бардору аз ноҳияи қамсангирен мақсад ана ай бозор 1 километр дуртар будай ҳами хона ҷои созда будай ҳами срочни пулуш дар корайда хулоса занг бизанани бародар ҳамаша шумода мефаҳмона оз бо ина мисол сурати ина видеоша тамошо кунед баъд ай бардору агар хато накунем квартираҳои арзонда мегзарем бардори азиз тамошо кардесен монохи тамошо кардеса бошен аму ядон лайки бепала бичқене дар комментар бинависен ки беҳтарин видео барои меҳнатҳои мо бардор чӣ хеле гуфтам квартираҳои арзон да гузаштем квартира десен қарор дорад дар шаҳри Гилистон номи пешнаш Қайроқум будай духонага дар 1 метраш қарор дорад 51 квадратни метр бардору ана номи пешнаш Қайроқум рӯ парои парк шуда будай дом навастройка хона ремонт кардагӣ соҳиби квартира мега ки сокилни этажай срочно мефурӯшем техпаспорт дора алишам мешава мисол хай бардору ҳам фурӯшӣ будай ҳам алишӣ нархша 129,000 сомон мега маълумоти бештара да ҳами рақамҳо занг бизанед номерои тоҷикистонае бардори азизам мегзарем ба 8-ум эълони имрӯза ана квартираи арзони дига дом ба фикрам агар хато накунем бардору хай детаҷа будай бо мисол касе харидор бошен занг мезанед мепурсенеш чӣ вазъиятай мисол чӣ хел шароито ҳастай дӯстони азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе як хонага дар 1 метраш қарор дорад 30 квадратни метр райони Фирдавсӣ дом навастройка хонара нав ремонт кардагӣ мега ай бозори Гипразем 300 метр дуртар нархша бардоро 139,000 сомон мега 139,000 сомон номерои телефонаш ҳастай бардору бирен мисол квартирара бибинен ай пеш савдо кунен дом ба фикрам агар хато накунен детаҷае занг бизанед харидоро бардори азизам эълона давом метем и квартира десен бардору қарор дорад дар шаҳри Бохтар номи пешнаш Қурғонтепа ана як хонага дар 9 этаж қарор дорад 49 квадратни метр кӯчаи айнӣ дом бардору навастройка хона ремонт кардагиай хай бардору мисол бо касе харидор бошен рафта хонара мебинен ки мисол ремонт дора надора афсус ки хай мисол мо як суратча дорем соҳиби квартира мега ки срочно мефурӯшем ди талиф дора 100% кор мекуна одамои конкретни харидор ба занг бизанен дар шаҳри Бохтар бардору як хонага чӣ хеле гуфтам 220,000 сомон домои нав будай хай бардору занг бизанен барен ай пеш қатишон маслиҳат кунен
дӯстони азизи квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. номи пешнаш Регаре касе намедонад. як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 49 квадратни метрае. дар дим микрорайонаш будай бардуру. домои пешинаи хона ремонт кардагия. соҳиби квартира мега ки ана қариби мактаби 101 ана садик ҳам қариб будай, мисол ҳамаи чӣ наздик будай. дар 3 этаж ремонт дора. нарша бардуру ва хоҳарои азиз 190 000 сомон мега. 190 000 сомон. номерои телефонаш ҳастай, касе харидор бошен занг бизанед. бардорои азиз, видеои пешнар аҳамият додум. гуфтанд ки шаҳри Кӯлоб ягон квартираи арзонтар монем. бардорои ина квартираи арзоне дестен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 3 хонага дар 3 этаж қарор дорад, 50 квадратни метр. дар райони 58 квартал будай. домои пешина хона ремонт кардагие. соҳиби квартира мега ки 3 ҳуҷрага, мисол ба ҳама чиза чораш мефурӯшем. маълумоти бештара тавассути телефон мегирен, касе харидор боше. занг бизанед, нашод нархаш бо муомила мешава. 3 хонага бардору дар шаҳри Кӯлоб чихеле гуфтам, нархаш 210 000 сомон. хай бардору касе харидори аниқ боше, мисол рафта бо бубинен, ай пеш арзон мекадай. нархи зурайне ки дӯстони азизам, монда набошене. бефара нашидин охи. бардорои азизи квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. як хонага дар 6 этаж қарор дорад, 41 квадратни метр. домои пешина хонара нав ремонт кардагӣ бидиҳанд. соҳиби квартира мега ки хона воқеъ дар шаҳри Ваҳдат, дар наздикии тарафхонаи Ситора. туалет ванаш отдельный будай, бо ҳама чиза чораш фурӯхта мешавад. нархша 200 000 сомон мега. як хонага дар шаҳри Ваҳдат 200 000 сомон бардоро ба ҳама чиза чораш будай. хулоса маълумоти бештара занг бизанен, аз соҳиби хона бигирен маълумотча. хай бардорои азизам, ана ин буд навори хонаҳои фурӯши имрӯза. чӣ хел буд нархошон? соз будам ба фикрам. хай нархҳои соз будне ки нархҳои зур будне ки ана ду тамошини Мерседес буд, хонаҳои заминӣ ҳам будне ки квартираҳои арзон ҳам буд. ай шаҳри Душанбе як квартира буд ба ҳама чиза чораш. нархи зур будне ки пул боша бихариша. хай бардору оля хел бардар мега ки оли сум камтаракай. дӯстони азиз, ана дар охири видео қатъитон камтар мехоҳам чақчақ кунам. чӣ бигум намедонам. хай биё ҳами айдил чизе ҳаст мебурорам. худованд дар ҳами наврӯзиҳо касе ки мисол замин надора ё хона надора ё квартира надора, худованд ба ҳамаи орзуотон бирасена. дар куҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва дӯстони азиз, касе ки то охири видеоро қатъимат чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва агар битонен ҳам як дона лайки бепила барои меҳнатҳои мо, барои ҳами чақчақҳои мо биҷиқен. ва касе ки дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, форатон ки бардоро видеои нави маро якмин шида тамошо кунед, нем поёнда кнопкаи подписатсия нависагику сирқати унамура биҷиқен, ҳаму зангулача мебурад. ҳам зангулачара дар бологиш монен. тамом. вақти мо видеои нава дар канал мемонем, сразу шумо бо хабар мешавед, медроем видеои нави маро якмин шида тамошо мекунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависед. хай бардоро то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хай.